муроҷон ҷурабойзода сангу хок овардааст, аммо 2 сол боз девори атрофи ҳавлияшро бардошта наметавонад. мақомоти тоҷикистон пештар иҷозат дода буданд. марзбонҳои қирғизистон монеъ мешаванд, чун минтақаи номуайян мешуморанд. روی حوله من دیدارت خودتون کمکچه شش به شیفره چینده او رو این که موندیم که توی بکن شرم میداره دادم دخترچه برو دادم هر روز من حال ویدیوگیری میبیاد автомат کدی ҳавлии муроҷон дар маҳаллаи ҳалимбобои ноҳияи бобоҷон ғафуров ва дар канори деҳаи мақсади қирғизистон ҷойгир аст. ӯ мегӯяд дар ҳоле ба сохтмони девору ошхона дар ҳавлияш иҷоза намедиҳанд ки ба иддаояш дар деҳаҳои ҳамсоя дар қирғизистон корҳои сохтмонӣ ҷараён доранд. намояндагони ҳукумати бобоҷон ғафуров мегӯянд то анҷоми кори комиссияи таъину нишонагузории марз барои қатъи корҳои сохтмонӣ дастур гирифтаанд. ساختمان سرحدی یک بار سرحدی کردستان میاد سرحدی تاجیکستان میاد چون که شما میدونید در سرحد تاجیکستان کردستان ساختمان کردن ما برای همین بازداشت میشه. танҳо дар маҳаллаи ҳалимбобо ки муроҷон ҷурабойзода ҳам дар он зиндагӣ мекунад ҳудуди 300 хонавода паҳлӯ ба паҳлӯ бо хонаводаҳо аз қирғизистон зиндагӣ мекунанд. аксари ин оилаҳо асосан аз солҳои 70-уми асри гузашта дар ин ҷо муқим шудаанд, вале баҳсҳо бар сари замин баъди пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ рӯ задаанд ва 30 сол боз ду тараф наметавонанд ба мувофиқа birasанд. یک تا ماشین بیاد یک تا تلفن خدا بیاد در راه همین سعادتاش خانه ها می بیاد نه من دامکو حق دارم که به اینجا ایستادم бори аввал нест ки корҳои сохтмонӣ дар ин минтақа боис ба таниши лафзӣ мегардад. дар охири моҳи ноябри соли 2021 сокинони маҳаллаи ҳалимбобо аз ҳузури зиёди низомиён дар наздикии ҳавлияшон хабар дода буданд. аз 970 километр сарҳади тоҷикистону қирғизистон баъзе аз он таъину нишонагузорӣ нашудааст ва номуайянӣ ҳарчанд вақт сабаби баҳсу муноқишаи мусаллаҳона байни ду ҳамсоя мешавад. токунун аз ду тараф даҳҳо нафар куштаву захмӣ ва даҳҳо манзилу бино сӯхтаву вайрон шудаанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи бобоҷон ғафуров.